салом алейкум дӯстон, салом алейкум бачаҳои оча. Моро як бародармон занг мезана, мега ки 11 кас билет харидем. Ана фарсиви ҳамас ай ки харидем гуфт? Аминҷон. Ай телеграми Аминҷон. Бачаҳои оча эҳтиёт кунен, мошеннико биёяд бисёр шидага намешиносен, намедонем, бовар накунен, ҳар кас онлайн билет нахарен. Мо боварии комил кати мегӯм ки гаранти ҷавобу саволаш дар калаи ман касе ки ами авиакасаи мо билет мехара. Шерои нар заррани занг занем, билета голос рой кунен, билета бо нархи арзон, бо нархи дастрас, главник фреб нестай, кидат нестай, мошенники надорем. бихоҳем ки хонатон бирен соқ саломат, билетакҳои арзонтар бихарен. марҳамат дар авиакасаи Ҳоҷи Комрон занг занен, голос рой кунен дар WhatsApp. Айкай бакай дар корайтона иншааллоҳ билеттона шогирд офорин мекунам. бо Қишарбаланд Хонаобод зинда ва саломат дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон зинда бошед. Ассалому алейкум дӯстон, сурати нами бародаре ки мебинед дар рӯи экран, бародар як апашкара жёстка баъд документи российский мекунем гуфта кидати сахт гадага. мақсад ҳамин одам вообще боварӣ накунем бародаро, гарени мошенника. мо қатъӣ суҳбат кардем, маслиҳат кардем, гуфт ки 29-да видеома набурорем, гуфт 29-да кор буда, ждат кардем, 29 шуд, ин айрӯз дуюм шуд, все равно кора буд накард. ина суратоша тамошо кунем бадбахтам.